ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳозир дар корвон қарор дорем. Анами рӯ ба рӯи зарм мағозаи зарм даҳм дарвоза мешавад аз тарафи пажарка. Анами дарвозаи охирони бозор тамомшавиш, охирон дарвозааш даҳм дарвозаи якм рядышда қарор дорад. курпачаҳои бениҳоят хушрӯ арзон скидка рафтестай. барои подписчикои ма боз скидка мекунанд. ма барои шумо ҳозир ҳамаша нишон метиҳам, бо мо бошед дӯстони азиз. анами чорумги ҷош шобинони азиз, анами намуди ки дидестен курпачавориё ё ҳама скидка шудагиан. ма барои шумо омадам наворкунӣ беҳад хушрӯан баъд новинкаан. И намудош новинкаи велюри бах қувватай хушрӯа инадиле новинкош намеоянд. Дар бозори корвон ҷойгир шудае. Сари видеоро хушрӯ тамошо кунед. адресаш ҳамаш ҳастае духтаро. ина новинкои курпачаворӣ нам дархост мекардем. Ман мегуфтам ки ҳоли равом ман медонам ки ҷора сиёмка кунам. ҷое ки чизои фасон дорану скидка шудагия. ҳар ҷора ман намекунам, худто медонед тамошобинони азиз. анами намудо як курпачавориш 2000 сомона мешавад, 2500 сомона мешавад. зависид айлавои ҳам курпачада хали метражни чӣ мекунанша бубончик ва ёш дейни мазор меша ба астаракшан фарқ дора бо 2000 сомонаш мешава. иёра бинед чӣ хел ғавси хушрӯи тари бақувватай я 10 ован бушу ҳичи намеша. курпачаҳои фасони новинка бо ин хеле атласиш аста. инаи глои сери дора. инаи глоша бинед чӣ хел ранги зардузия меҳам хушрӯ пулакча. инаиша бинед чӣ хушрӯ кабуташ аҷоиб. тамошобинони азиз и расветкош бирӯзовирам дора. ина тамошобинони азиз, ина расветко беҳад бисёрай ай ҳами туркиё ё туркишан. озма чанд намудаи чӣ хеле ҳаст, ҳамаша нишон метиҳам. атласи инамиё борои наван ҳамаш тамошобинони азиз новинкаҳан. ира бинен гирд ба гирдиш пулакчаи майда дора ки сих намекуна, нежнияй. баъд тамошобинони азиз иёша бинен и кабуту и бардовиша бинен хе хушрӯ иёрам аҷоибот ҳами дар чашм намоён мешава. хона медроӣ беҳад хонара зала ҳами асобина зала беҳад хушрӯи бад мекуна. ина намучам бинен чӣ хелай иҷа ҳами хе одамай ба зур сиёмка кардистам хе аксия кардиян одамо омадестиян. и даҳм дарвозаи корвон тамошобинони азиз номерош дар рӯи экранай саҳифаи инстаграмам доран нав кушодиян. мемонам кадоми инстаграм дора ҳаррӯзашонам мепартоян тамошо кунед. бона номерош дар рӯи экранай занг занед, ватсап доран нависенша доставка доран. хоҳем биёен ай корон ай пеш бубинед нархшон ҳамхе фарқи калон дора. инамиё ҳама 200 сими будан 150 сими кадагиан. анами туркиё 150 симиай бо биёен ай номи канали ма гап занем бо скидкатон мекунад. тамошобинон ҳамеха хушрӯа и кабуча бинед. ами кабут бежви сери ҳози мода шудагиай светои хушрӯан. инаи гилдоро ана иҷада ба хамилёнуро ам ҳастай расветкои хамилёна бинед. ҳамха хушрӯи хамилён ай анамиш хонада ҳастай аҷоибот бо хушрӯ. ина бинед чӣ хел расветкош беҳад хушрӯи хамилёношунам 150 сомон метиянд арзон кардагиян. ба тамошобинон иҷа расветкои хамилёна диде иёша ана иҷа бо и хел ҳастай хали необычнайда ғавсаки ба қуввате ки ҳар рӯза партояк да мешава, меҳмонхона да мешава, ҳар рӯза истифода барӣ ҳичи намеша. мешӯи я мо дорем да мешӯи ҳичи намешава. ай ишам анам хеле ба қувватай ё туркиян тамошобинони азиз сифатошон да гап нестай. кадоми мебиёя биёин ай номи канали мамалайф гап занед аллакай барои шумо бо промокоди мамалайф арзон карда метиянд. ина болоша расветкош и аҷоиб рангои хушрӯ овардагиан сери ина бинед вай пеш дигарай камтар дуконшон ака маҳкамай ториктарай. агар ира ай пеш бинен ҳам харӯшани хушрӯ мебиёя. кабутоша бинем ина тамошобинон ина хамилёношон ҳастай метрш ёш арзонтарай. тамошобинон аз нархоша мегӯ. ина тамошобинони азиз ёш 65 сомон инаи намудош бо инаи намудош 80 сомон метрш 80 сомон скидка шудагиай. як курпачавориш 1200 мешавад. чам хали гуфтак бо мепурсам дар рӯи экран мемонам як курпачавори и иҷода ҳамхе арзоншам ҳастай. чӣ хеле ки дилтон бикаша и тараф мисол 2000 дейни мазор меша курпачавориш. ай анам хали чизо вобастагӣ дора таги аму лавои вайда курпачада мебиё як андозада ине халиё боша бо камтар қиматтар меша то дейни мазор мешава. агар ихе бо камтаракш боша бо арзонтар мешава. тамошобинон ина ҳамёша нишон тимтонам қа хушрӯ иёра.
зай дур нишон метиём бинен чӣ хушрӯ. Бо ина ин намудош аста. Ина ин намудорам аҷоибот хушрӯ. Велурша бинен чӣ ғавз хушрӯа ирам. Хушрӯа ирам чанд намуд дора. Сери дора, бежви дора, ини хали тёмна сери дора бо бежви глой дигар хел. Чанд расветка, ҷа расветкош бисёрай маҳқул кунем. Ма оста оста нишон метием ки фикр карда, маҳқул карда бубинен. Саросима нашавен. Ина чанд намудаш астай. Ина бо ина ин намуда астай. Ҳозир ман нархҳои иёра гап мезанам. Ина мира комплекташ тамошобинони азиз 800 сомон. Намё 800 сомон комплекташ. Иёш 1300 сомон комплекташ. Агар бихоҳен пахта кадаги тайёр курпачорам дора, намёра мехоҳен духта пахта кадаги метиандон. Иё бе пахташ 1300 800 сомонай. Бо пахта кна нархш дигар мешава. Хай бо вай мекунен. Мепурсен маълумот метиҳанд чанд шудагиай ба пахташ мефаҳмен. ина ёш тамошобинони азиз 2700 мешава пахташ қатӣ. Худаш 1300 сомонай. Пахтара медонен чӣ қиматай. Бо барои шумо ина скидка кадиян материалоша тамошобинон бинен биёен харидорӣ кунед. Хали нарх намеёвен дар ягон ҷои бозор, танҳо дар анами дукон фурӯхта мешава. Иёш 3700 сомон мешава. ин туркиёш 3700 ай пахташ қатӣ. Бе пахта 2500 мешава. Кадом намудиш ки маҳқул шава скриншот кунен, фурӯшанда да ина номерош дар рӯи экрана нависен, партоен, нархуша ҳамаша барои шумо бо гап мезанам. Кадом мехоҳад биёен ай пеш бо бубинен, маҳқул кунен, заказ кунен, кӯпачҳои хонара абнавид кунен. Ҳозир медонед чӣ хеле ҳозир ҳамин зимистон ай бисёр чизоям хали арзон мешаванд. Вақти тобистонда чӣ хеле вақти тӯй чида бо нарх дига мешава. Барои ҳамин ҳозир биёен харидорӣ кунен, зарар надора. Мемонен ида фасон мекунед. Ид худаш аллакай баҳордай. 3 моҳа ки зимистон мегзара. Аллакай зимистон қариб омад. Барои ҳамин тайёриётон ай ҳозир бубинен, биёен ба скидка бихарем. Ба қимат мешава, қимат меғалтатон. ина бинед чӣ фасонай. Тамоми намуд доранд тамошобинони азизам. Хеле кандал буфоратон барои арӯсо кандал чанд намуд чай. Хеле чизшам дора. Чӣ меган ша? Атласи, ни хеле гулдор. Атласиёшам фасон будай тахти арӯсида. Хайна тамошобинон бинед худтон мефаҳмен аллакай. Необычный чизош омада маҳқул шуд. Ҳамаш фасон. ина тамошобинони азиз хамелеон шабине рӯшани дабине чӣ хушрӯ меомадай. Хамелеонош 70 сомонай, 4 курпача, 4 болишт, 1200 сомон мешава. Қати духташ тайёр медузан метиян. Ина чӣ мефоратон дига? Ҳамаш скидка шудагай. Хамелеонош любой расветка доранд. Чӣ хеле ки мехоҳен. Кадом намуди даркорай, сери ина бежви ина фасонай. ина иҷода бисёр доранд тамошобинон. Тари чӣ мегуфтан бархат мегуфтан ко видур бахмал бахмалои фасон. Хай тамошобинон ина ҳар ҷошона бинен ҳамаи чӣ доранд. ина тамошобинони азиз каталог дорам бо. ина каталогшон да бинен курпачаҳо чӣ хушрӯай. ида бинен. ина каталог да намехе мебӯя фасон. ина номероша бинен. ина бинен бежве чӣ хушрӯай. ина ишам. Ҳамин иш аиша хушрӯай бовар кунед. ина кабутош бо дигар. ина айрӯ каталогам буфоратон нишон метия. личкаш да нависен тамошобинон ҳамаша нишон метия. аксияшон да дер накунен. ҷа ҳамин барои аксияш ма омадагем ки шумо биёен харидорӣ кунен арзон. ина барои шумо кушодем бинед тамошобинон. ира бинед чӣ хушрӯай. золотисти богатый цвет. рӯшан мегира хонара аҷоибот мешава курпачавориш. ё нам туркиёшай качествашда гап нестай. ина бинед сифаташ дараҷаи олидай. маълумай одам мефаҳмидаги бархатша мефаҳма. ина аҷоибот. ина нақши бо дигараш и камтар и хел цветай. иш камтар бежви дигарангтарай. серича мезана. қаирам хушрӯ золотисти богатый. ё ҳам майҷода 200 сомона ё скидка кадагиан тамошобинони азиз 150 сомон метиян метрша. як курпачавориш 2500 сомон. ина бо арзон мекунан айноми канали мо гап занед. анаи намуди атласишам бинем беҳад хушрӯ. ё новинкан расветкои новинкаша барои шумо кушодум. ина иша бинен иш хамелеонай. ирам аҷоибот хушрӯ.
айна ярк хонара ба гати мегирам. Инаи расветкаша бобинен тамошобинони азиз иқа хушрӯва и арӯсо бобигиран аҷоибот расветкаш фасон хай хонои ҳами залдам беҳад хушрӯ мега ҳозир ё мо дадани цветош и чанд намуд дорада ини хали сериш ҳаста бежвиш ҳаста инаи бежвишай ина атласира бо сери цветаш уҷа бежвиша кушодем инаи серишай хай бо бубинен духтаро каддомиш ки залтонда мувофиқай харидорӣ кунен иқа хушрӯваи ира бинед ина духтаро бо хамелёне ки новинкай новинкаоша ма гуфтам бикушоем бинен шумо ира бинен чихе хушрӯвай яркия необычный глой нав цветои нав бирӯзови бежви ҳа аҷоибот ами хамелён меган ҳамоа имина цветча материалаш даҳум дарвоза аз тарафи пажарка номеришон дар рӯи экран чизе ҳаст дархост кунен ина контейнершон ина 180 контейнер на сари раҳда мешавад аз тарафи пажарка ҷошон охирон рияд мешавад аз тарафи пажарка ана михел мешавад ами курпачаворӣ чӣ хеле ки таксари шумода маъқул боша ба чени дили шумо мекунанд инами болиштош ҳам чоркунҷа меша ҳам лула болиш мешава ҳам болиштои кругли мешава болиштои хали гирд омадагӣ мешава чанд намуде ки худтон хоҳед бо тайёр карда метиҳанд дузонда тайёр карда метиҳанд хоҳед пахта андохта ина пахта дошам бинед ана михел пахта андохта роҳӣ мекунанд беҳад хушрӯай ҳама расветкош ҳастай духчонам духтуш аккуратни хушрӯ тамошобинони азиз подсвети анами парда ва қолин мекунен беҳад хушрӯ меша хонара мекушоя кадоме ки дар тоҷикистон душанбедай биёин бозори корвон адреша гуфтагем ай пеш бо бубинен бо чизи маъқулайтон ҳамсӯҳбат шавен каталог доран каталогша тамошо мекунен чӣ намуди духте мефоратон дархост мекунен доставкатон мекунанд беҳад курпачаҳошон аз коршонам хушрӯ